دیگه روبوتکس رلیک سولی ناوی ملودی مبارک شوا همتون دا Солинам борак шава ба ҳамаи кӯдако Солинам борак шава ба ҳамаи модаро Солинам борак шава ба ҳамаи падаро Солинам борак шава ба ҳамаи малимо исол ба ватани мо файзу баракат биёр бобои барфи кӯдакора ҷамъка падарка бурор кӯдакора бихирсанди када ҳама шер мега пеши бобои барфи мера ҳамаш падарка мега яташ саволиш мета бобо ай ки ҷо омади яташ саволиш мета бобо падарка оварди майраи дур омадам да шумо савол дорум саволома ҷавоб теда ҳамат падарка дорум Солинам борак шава ҳамаи варзишгарода иншолло мо ғалаба мекунем тамоми дунёда Солинам борак шава ҳамаи варзишгарода иншолло мо ғалаба мекунем тамоми дунёда Солинам борак шава ҳамаи бародарода ма имрӯз хурсандам дили ҳамаи мо шода ҳама канори ҳам ҷашн мегирем мо ида ирӯз рӯзи беҳтарина ҳамаи мо да ида Солинам борак шава ҳамаи бародарода ма имрӯз хурсандам дили ҳамаи мо шода ҳама канори ҳам ҷашн мегирем мо ида ирӯз рӯзи беҳтарина ҳамаи мо да ида Солинам борак шава ба ҳамаи апоҳо Солинам борак шава ба ҳамаи акоҳо соли 2019 да ҳама обод шава ҳамаи зиндагӣ рози ишканову менашава кӯдакора бихирсанд падарка да дастошон ирӯз хирсандӣ када мерава ҳамаш до хонашон бобора бин чӣ мега ба ҳамаи наберош биё кӯя шер бугӯ кани наберай бобош Солинам борак шава ба ҳамаи ғарибода Солинам борак шава ҳамаи хоҳарода соли 2019 файзу баракат биёр ирӯз кадоме ҷудо буд ҳама бишава якҷо ирӯз рӯзи хирсандиай тӯю тамошо шава ҳама ирӯз хирсанд бошад дилу орзу боша ирӯз рӯзи хирсандиай тӯю тамошо шава ҳама ирӯз хирсанд бошад дилу орзу боша Солинам муборак шава ҳамаи бародарода ма имрӯз хирсандам дили ҳамаи мо шода ҳама канори ҳам ҷашн мегирем мо ида ирӯз рӯзи беҳтарина ҳамаи мо да ида Солинам муборак шава ҳамаи бародарода ма имрӯз хирсандам дили ҳамаи мо шода ҳама канори ҳам ҷашн мегирем мо ида ирӯз рӯзи беҳтарина ҳамаи мо да ида